ассалому алайкум бинандагони азиз, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навид мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардад. Дар студия Дилафрӯз Комилзода. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 10 сафири нави фавқулода ва мухтори кишварҳои хориҷ эътимоднома қабул карданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳамаи сафирон ба муносибати оғози фаъолияташон барору комёбӣ орзу намуда, омодагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро баҳри мусоидат дар самти пешбурди фаъолияти дипломатияшон махсус таъкид карданд. 3 ноябр дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 10 сафири нави фавқулода ва мухтори кишварҳои хориҷ эътимоднома қабул карданд. зимни маросими эътимодномасупорӣ ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сафирони фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Беларус Виктор Денисенко, ҷумҳурии Озарбойҷон Али Мирзамин Гаввам Оғли Аскаров, ҷумҳурии Туркия Эмре Зекин Карагёл, подшоҳии Арабистони Саудӣ Валид ибни Абдураҳмон Ал-Решайдан, подшоҳии Муттаҳидаи Британия Кабир ва Ирландияи Шимолӣ Тимоти Айдан Маршал Ҷонс, Конфедератсияи Швейтсария Дэвид Грихтинг, ҷумҳурии Чехия Вацлав Елик, ҷумҳурии Лаҳистон Радослав Грук, ҷумҳурии Эстония Тоомас Тирс ва ҷумҳурии Халқии Бангладеш Заҳангир Алам эътимодномаҳоро бо паёму дуруд аз роҳбарияти кишварҳои хеш тақдим карданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ ҳамаи сафиронро ба муносибати оғоз гардидани фаъолияти дипломатияшон дар ин маснади пуршарафу ҳамзамон сермасъул дар ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрику таҳният гуфта, бо итминон иброз доштанд, ки сафирон бо талошу фаъолияти самарабахши худ ҷиҳати такони тоза бахшидан ба муносибатҳои шарикии кишварҳои мо дар арсаҳои гуногуни ҳамкорӣ саҳми арзанда хоҳанд гузошт. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ сиёсати мутавозину мусолиматомез ва санҷидаву фарогиро пеша карда, дар асоси усули дарҳои кушода тавонист мақому манзарати худро дар ҷомеаи ҷаҳонӣ пайдо намояд. дар ин зимн Тоҷикистон бо доираи васеъи кишварҳои минтақаҳои мухталифи ҷаҳон робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногун арсаро ҳам дар сатҳи дуҷониба ва ҳам дар сиғаи бисёрҷониба роҳандозӣ намуда, рушди минбаъдаи онҳоро ба таври фаъол пеш мебарад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рушду таҳкими робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногунҷанбаи судманди Тоҷикистон бо ҷумҳуриҳои Беларус, Озарбойҷон, Туркия, подшоҳии Арабистони Саудӣ, подшоҳии Муттаҳидаи Британия Кабир ва Ирландияи Шимолӣ, Конфедератсияи Швейтсария, ҷумҳуриҳои Чехия, Лаҳистон, Эстония ва ҷумҳурии Халқии Бангладеш андешаронӣ карда, изҳори умед намуданд, ки сафирони фавқулода ва мухтори навтаъиншуда бо иҷрои рисолати сермасъул саю талошҳои пайгиронаи худро баҳри татбиқи ҳадафҳои неки рушду таҳкими робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории судманди давлатҳои худ бо Тоҷикистон ва барои ба сатҳи сифатан навбаровардани онҳо равона месозанд. зимни суханронӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба авзои ҷомеаи ҷаҳонӣ, ки бинобар таъсири рӯзафзуни як қатор омилҳои амниятӣ ва иқтисодиву иҷтимоӣ ҳамоно печидаву пуртазод боқӣ мемонад, андешаронӣ карда, таъкид намуданд, ки мутаассифона сарфи назар аз тадбирҳои дар сатҳҳои гуногун андешидашаванда, шиддати хатару таҳдидҳои замони муосир пас нашуда истодааст. буҳрони амиқи сиёсиву низомӣ ва иқтисодиву иҷтимоӣ дар Афғонистон, ки мояи нигаронии ҷомеаи ҷаҳонӣ аст, боиси ташаннуҷи авзо дар минтақаи мо гардидааст. таъкид гардид, ки Тоҷикистон омода аст имкониятҳои васеъи логистикии худро барои расонидани кӯмаки байналмилалӣ ба ин ҳамсояи наздики худ пешниҳод намояд. зимни суханронии худ пешвои миллат ба чораҳои аз ҷониби Тоҷикистон ҷиҳати мубориза алайҳи терроризму ифротгароӣ, қочоқи маводи мухаддир ва дигар зуҳуроти ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ андешидашаванда ёдовар шуданд. дар маросими эътимодномасупорӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин оид ба оқибатҳои манфии ҳамагирии COVID-19, таъсири буҳрони шадиди молиявиву иқтисодии ҷаҳонӣ ба кишварҳо, мавзӯи доғи рӯз тағйирёбии иқлим ва рафъи оқибатҳои он, истифодаи энергияи сабз, истифодаи самараноки захираҳои гидроэнергетикӣ, ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи пиряхҳо ва дигар масъалаҳои глобалӣ андешаронӣ карданд.
در فرجام پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بار دیگر به همه سفیران به مناسبت آغاز فعالیتشان برای کامیابی آرزو نموده آمادگی حکومت جمهوری تاجیکستان را بهر مساعدت در سمت پیشبرد فعالیت دیپلماتیشان مخصوص تاکید کردند. بعد از ملاقات با اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نمایندگان دیپلماتی کشورهای خارجی در نزد خبرنگاران به طریق زیر ابراز اندیشه کردند. Я хочу сказать, что наши страны связывают традиционно дружественные отношения практически по всем направлениям. Мы выступаем с единой повесткой дня на международных площадках. У нас сегодня самые тесные торгово-экономические отношения. Я хотел особо отметить, что, наверное, основой наших всех отношений это являются дружественные отношения наших глав государств. Поэтому моя каденция дипломатическая, в первую очередь, я хотел бы искренне и пожелать, в том числе и себе, чтобы мы действительно работали на долгосрочных инфраструктурных проектах. Это самый главный сегодня вопрос, потому что они взаимовыгодны и вашему государству, и моей Республике Беларусь. И это действительно должно работать на благо наших двух дружественных народов. И хотел бы в заключение отметить, что наши народы связывают совершенно много таких невидимых нитей. Это и общее историческое прошлое. Казалось бы, географическая отдаленность. У нас столько много общего, что мне очень будет, я думаю, и легко, и приятно работать в вашей стране, ну и приносить пользу, еще раз говорю, своему государству, ну и вашему Республике Таджикистан, и вашему дружественному, трудолюбивому таджикскому народу. Спасибо. Салам алейкум. Хорсандам аз ин ки имрӯз барои сепордани эътимодномаи худам ба ҳайси сафири ҷумҳурии озарбойҷон дар кишвари дӯст тоҷикистон موفق شدم. ما روابط بین دو کشورمون از عمق قرون سرچشمه میگیرد. روابط دو کشور بر مبنای مناسبات دوستانه دو رئیس جمهور، دو پرزیدنت محترم استوار شده است و ما این روابط را به شکل روزافزون ادامه خواهیم داشت در فعالیت روزمره خودم. ما در بین آذربایجان و تاجیکستان 55 قرارداد امضا کردیم که روابط ما را، دو کشور را، در تمام عرصه ها معین میکنند. ما کمیسیون مشترک اقتصادی بین دو کشور داریم که 4 جلسه خود را گذرانده و در اوایل سال آینده در تاجیکستان کمیسیون کار خود را دایر خواهد کرد. روابط ما در عرصه های فرهنگ، عرصه های تحصیل، در عرصه هومانیتاری، در عرصه های گوناگون دیگر رو به فزونی است. در آینده نزدیک روزهای فرهنگ آذربایجان را در تاجیکستان دایر خواهیم کرد و ما در نظر داریم که روزهای تاجیکستان یا فیلمهای تاجیکستان در آذربایجان به عرصه تماشا قرار بگیرد. My name is Emre Zeki Karagöl and I'm ambassador of Republic of Turkey to Tajikistan. نام من امیر زکی کاراگیول، من سفیر نو تعیین شده جمهوری ترکیه در جمهوری تاجیکستان هستم. من از اشتراک در مراسم امروزه نهایت در سطح بلند قناعتمند و خوشحال هستم. من میخواستم ذکر نمایم که از جانب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ما درباره مسئله های مبرم روز یک معلومات پرمحتوا گرفتیم که این برای فعالیت
ки мо ҳамчун сафирон ва намояндагони кишварҳои мо дар ҷумҳурии тоҷикистон ниҳоят муфид буд. ҳамчун сафири ҷумҳурии Туркия дар ҷумҳурии тоҷикистон фаъолияти худро оғоз намудам. ман кӯшишҳои худро барои беҳтар намудани муносибатҳои байни ду кишвар ба харҷ дода истодаам. кӯшиш карда истодаем ки бисёртар ҳамкориҳои байни ду кишварро дар соҳаҳои иқтисодиёт, сармоягузорӣ, соҳаи мудофиа ва инчунин соҳаи фарҳанг рушду равнақ диҳем ва ман фикр мекунам ки дар ин замон мо ба натиҷаҳои муайян расидем. ҳамкории байни кишварҳои мо тақрибан 30 сол пештар оғоз гардид, вақте ки ҷумҳурии тоҷикистон истиқлолияти давлатии худро ба даст овард ва ҷумҳурии Туркия дар байни яке аз аввалин кишварҳое буд ки истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистонро ба таври расмӣ эътироф намуд. ташаккур. ассалому алайкум. шарафманд аз онам ки имрӯз эътимодномаи худро ба ҳайси сафири подшоҳии Арабистони Саудӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супоридам. инчунин ба ҷаноби олӣ саломи бародарона ва орзуҳои неки ходими ҳарамайни шарифайн, подшоҳи Арабистони Саудӣ аълоҳазрат Салмон ибни Абдулазиз Оли Сауд ва шоҳзода аълоҳазрат Муҳаммад ибни Салмон валиаҳдро расонидам, ки ба муҳтарам ҷаноби олӣ саломатии бардавом ва ба ҳукумат ва мардуми Тоҷикистон пешрафт ва шукуфоии беш аз пешро зери роҳбарии хиратмандонаи ҷаноби олӣ таманно намуданд. подшоҳии Арабистони Саудӣ яке аз аввалин кишварҳоест ки бо ҷумҳурии Тоҷикистон соли 1992 муносибатҳои дипломатӣ барқарор намудааст. ман ҳамчун сафири подшоҳии Арабистони Саудӣ дар Тоҷикистон тамоми саъю кӯшишамро ба харҷ хоҳам дод ки муносибатҳои дуҷонибаи ҳарду кишвари бо ҳам бародар боз ҳам рушду тавсеа ёбанд. шукран ҷазилан. Ташаккури зиёд. Ladies and gentlemen, I'm delighted today to have had the honor. ассалому алайкум хонумон ва ҷанобон, ман имрӯз бо шарафмандии бузург таманниёти беҳтарини маликаи Британияи Кабир хонум Элизабетаро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонидам ва барои ман шарафмандии бузург буд ки дар чорабинӣ яъне ки маросими имрӯза иштирок намоям. муносибатҳои байни ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Британияи Кабир 30 сол муқаддам вақте ки ҷумҳурии Тоҷикистон истиқлолияти давлатии худро ба даст овард оғоз гардиданд ва аз он замон то имрӯз ҳардуи кишварҳо ҳамчун узви комилҳуқуқи ҷомеаи байналмилалӣ фаъолияти худро дар соҳаҳои гуногун пеш бурданд ва ҳамкориҳоро ривоҷу равнақ доданд. ман дар доираи фаъолияти худ ҳамчун сафири Британияи Кабир дар ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшиши худро ба харҷ медиҳам то барои беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ ва дигар соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшиши худро ба харҷ диҳам. илова ба ҳамкории байни кишварҳои мо дар соҳаи рушд дар давоми 30 соли охир мо инчунин имконият доштем ки якчанд ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистонро тавассути барномаи идрорпулии Чивнинг барои таҳсил ба Британияи Кабир фиристонем. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мавқеи кишварро вобаста ба масъалаи тағйирёбии иқлим ва гармшавии ҷаҳонӣ зикр намуданд. дар конференсияи оид ба масъалаҳои иқлимӣ ҷонибҳо ки имрӯзҳо дар Британияи Кабир таҳти унвони COP26 баргузор шуда истодааст, ҷумҳурии Тоҷикистон пайроҳаи худро вобаста ба кам кардани хориҷшавии газҳои гулхонавӣ инчунин ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ба таври ошкор пешниҳод намуд. имрӯз масъалаи ҳамкории байналмилалӣ, масъалаи ҳамкорӣ дар соҳаи тағйирёбии иқлим ва инчунин баланд бардоштани дониш ва малакаҳои мардум вобаста ба тағйирёбии иқлим дар маркази диққати мо қарор дорад. ман инчунин ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мехостам барои суханони ҷолиби диққат вобаста ба вазъияти имрӯзаи ҷаҳонӣ миннатдории худро баён намоям. хеле ки ҳар яки мо шумо шоҳид гардидем, чанд рӯз пеш президенти ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин дар ҷаласаи
панели сатҳи баланд оид ба масъалаҳои об ва иқлим ва инчунин дар нишасти хоса оид ба масъалаҳои гармшавӣ ва инчунин тағйирёбии иқлим изҳороти худро пешниҳод намуда мавқеи Тоҷикистонро ба ҷаҳониён муаррифӣ намуданд. ҷумҳурии Тоҷикистон дорои захираҳои бузурги обӣ мебошад ва дар кишвар имкониятҳои васеъ барои фаъолияти нерӯгоҳҳои барқии обӣ вуҷуд дорад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар изҳороти худ инчунин имрӯз ба биёбоншавӣ фикри худро пешниҳод намуданд. Ман дар ин ҷода мехостам бо суханони худро бо шеъри Ҳофизи Шерозӣ тақвият бахшам. Some words of the poet Hafiz. Derachti دوستی بنشان که کمی دیل بر آرد نهال دشمنی کبرکن که رنج به شمار آرد. I look forward to planting many trees while I'm in Tajikistan. Thank you. My name is David Gratting. I'm the ambassador of Switzerland. Номи ман Дэвид Гриштинг. Ман сафири фавқулода ва мухтори Конфедератсияи Швейтсария дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. Имрӯз барои ман боиси шарафмандӣ бузург ва як лаҳзаи пурэҳсосот буд, ки ман эътимодномаи худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон супоридам ва аз оғози фаъолияти худ ба ҳайси сафири Швейтсария дар ҷумҳурии Тоҷикистон ниҳоят хушҳол ҳастам. ҷумҳуриҳои Швейтсария ва Тоҷикистон якчанд сол инҷониб аллакай муносибатҳои дуҷониба барқарор кардаанд. гарчанде ки кишварҳои мо аз нуқтаи назари ҷуғрофӣ аз ҳамдигар дур бошанд ҳам бисёр масъалаҳое вуҷуд дорад, ки барои кишварҳои мо ягонаанд ва моро мепайванданд. муносибатҳои дипломатӣ байни кишварҳои мо 30 сол инҷониб пеш бурда шуда истодааст. илова ба муносибатҳои дипломатии дуҷониба мо инчунин дар доираи гурӯҳи кишварҳои мо дар ташкилотҳои байналмилалӣ ба монанди Бонки умумии ҷаҳонӣ, хазинаи байналмилалии асъор ва хазинаи байналмилалӣ оид ба муҳити зист ҳамкории хоса дорем. ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кишварҳои афзалиятнок дар сиёсати ҳамкории байналмилалии Швейтсария дар давоми 30 соли охир қарор дорад ва мо бо кишвари шумо дар масъалаҳои об, тағйирёбии иқлим, волоияти қонун ва рушди иқтисодии маҳаллӣ ҳамкории зич дорем. масъалаи мубориза бо тағйирёбии иқлим дар маркази диққати ҳамкориҳои мо байни кишварҳо қарор дорад. ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Конфедератсияи Швейтсария як созишнома оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи рушди савдо ба имзо расонидаанд ва дар доираи ин ҳамкориҳо имрӯз тақрибан зиёда аз 20 ширкатҳои швейтсарӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунанд ва гардиши савдо байни ҷумҳуриҳои мо ҳар сол тақрибан $700 миллион ташкил медиҳад ва мо оянда умедвор ҳастем, ки ин ҳамкориҳо боз ҳам рушду равнақ меёбад. Thank you. Спасибо. Сегодня для меня очень особый день, торжественный, что смог вручить верительные грамоты его превосходительству президенту Рахмону. Это для меня создало очень большое впечатление, особенно его теплые слова насчет взаимных отношений между Чехией и Таджикистаном, которые имеют свою историю. Таджикистан принадлежит к очень важным партнерам Чехии в Средней Азии. И у нас многолетнее сотрудничество и контакты. Я хочу активно способствовать во время своей миссии еще к дальнейшему углублению и расширению нашего сотрудничества. Я надеюсь, что вот потенциал, который у нас есть, очень глубокий и пока не использованный, что нам совместно удастся поднять эти наши дружеские отношения и сотрудничество на более высокий уровень. Спасибо за внимание. Я хочу подчеркнуть, что Таджикистан является для Польши очень важным партнером в регионе Центральной Азии. Мы намерены провести на следующем году много мероприятий, связанных с тем, что на следующем году мы отмечаем 30-летие дип-отношений. Основным мероприятием, которое мы хотим на следующем году провести, это бизнес-форум. Хотим привлечь польских инвесторов в Таджикистан, польские компании, которые заинтересованы продажей, покупкой и всем, что касается экономических связей. Одновременно хотим провести культурные мероприятия.
в 2022 году. И все это хотим, чтобы было посвящено тому, что отмечаем 30-летие дипломатических отношений. У нас с Таджикистаном очень хорошие политические отношения, исторические. Спасибо. Я посол Эстонской Республики, и для меня была большая честь вручить сегодня верительную грамоту господину президенту Республики Таджикистан. Эстония и Таджикистан, наши отношения очень хорошие. Эстония, как член Евросоюза, хотим и поддерживаем сотрудничество между странами Центральной Азии, между странами Центральной Азии и Евросоюзом. Мы поддерживаем то, что отношения между нашими странами было бы ближе и в сфере экономики, в сфере людей, искусства, образования. Так что это для нас очень важно. Большое спасибо господину президенту. Надеюсь на укрепление отношений между нашими странами. Спасибо. Assalamu alaikum. Bangladesh and Tajikistan are bound by the historic bondages. من می‌خواستم پیش از همه درباره مناسبت‌های سطح بلند بین بنگلادش و جمهوری تاجیکستان گفته گذارم که امروز در بین کشورهای ما مناسبت‌های نهایت سطح بلند دیده می‌شود و می‌خواستم ذکر نمایم که بنگلادش امروز کشوری دومین بزرگترین صادرات کننده محصولات نساجی پس از چین در سطح جهانی میباشد. برای همین هم فکر می‌کنم که در این ساحه ما بسیار یک همکاری خوب کرده توانیم. جمهوری تاجیکستان امروز استحصال کننده نخی بهترین پخته در سطح جهان می باشد. در این جهت من امکانات های بزرگ را برای همکاری می بینم. امروز کشورهای ما یک همکاری خوب دارند و همچون سفیر بنگلادش در جمهوری تاجیکستان من کوشش می کنم که تا این همکاری های موجوده باز به سطح از این هم بلندتر برداشته شود. همکاری در این ساحه ها و اینچنین ساحه سیاحی برای نفع هر دوی کشورها خواهد بود. ما آماده هستیم که برای رشد ساحه‌های اقتصادیات تمامی کوشش‌ها را به خرج دهیم تا آنکه با کشوری برادر جمهوری تاجیکستان همکاری‌ها را باز هم به سطح بلند برداریم. آغاز همکاری در یک ساحه می‌تواند به رواج و رونق همکاری در ساحه‌های دیگر آورده رساند. تشکر زیاد. вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷаласаи навбатии иҷлосияи сеюми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон давати шашум ки имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагон маҳмад тоҳир зокирзода баргузор гардид, лоиҳаи кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистонро баррасӣ ва қабул намуданд. зимни баррасии ин масъала масъулони соҳавӣ ва вакилон иброз намуданд ки лоиҳаи кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистон бо тартиби ҳуқуқи ташаббуси қонунгузорӣ аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод шудааст. лоиҳаи мазкур бо мақсади ба равандҳои рушди иқтисодиёти ҷаҳонӣ дар самти рақамикунонии иқтисодиёт ҷавобгӯ намудани низоми андозбандии кишвар ба ин васила ба шакли ягонаи муттаҳидкардашудаи электронӣ ба ҳисоб гирифтани амалиётҳои аз ҷониби андозпоранда анҷом додашаванда ки ба зиёд гардидани манбаъҳои андозбандӣ мусоидат менамояд, инчунин сода ва оммафаҳм намудани муқаррарати он таҳия гардидааст. дар лоиҳа теъдоди умумии андозҳо бо роҳи хориҷ намудани андоз аз истифодабарандагони роҳҳои автомобилгард ва муттаҳидгардонии андоз аз воситаи нақлиёт бо андоз аз молу мулк, инчунин андоз аз фоида бо андоз аз даромад аз 10 намуд то 7 намуд кам карда шудааст. дар лоиҳаи кодекси мазкур меъёри стандартии андоз аз арзиши иловашуда аз 1 январи соли 2022 ба андози 15%, аз 1 январи соли 2024 14% ва аз 1 январи соли 2027 13% пешбинӣ шудааст. дар иҷлосия инчунин оинномаи созмони исломӣ оид ба амнияти озуқаворӣ, созишномаи сармоягузорӣ байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маркази тақсимоти яклухти витаминҳои тоҷикистон оид ба сохтмони гармхонаи инноватсионӣ барои истеҳсоли сабзавот дар шаҳри Леваканд ва ташкил намудани 3 маркази тақсимоти яклухт дар шаҳрҳои Душанбе, Бохтар ва ноҳияи Спитамин, созишномаи сармоягузорӣ байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мармарӣ оид ба сохтмон ва истифода
бахтабарии комплекси агросаноатӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон, ёддоштҳои табодулӣ байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳукумати Япония дар бораи пешниҳоди бурсияҳои таҳсилӣ барои рушди захираҳои инсонӣ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйири иловаҳо ба кодекси замини ҷумҳурии тоҷикистон, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйироту илова ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. дар ноҳияи Рашт зимни баргузории ҷаласаи ҳафтуми шӯрои машваратӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ масъалаҳои марбут ба инкишофи бахши мавриди назар баррасӣ гардиданд. дар кори ин ҳамоиш намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарони сохтору мақомоти давлатӣ ва бахши хусусӣ иштирок намуданд. дар дораи дастури супоришии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон таҳти раёсати раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шӯрои соҳибкории сармоягузорӣ дар водии Рашт Саъди Қодирзода ҷаласаи ҳафтуми шӯрои соҳибкории сармоягузорӣ дар водии Рашт баргузор гардид. дар ҷаласа раисони ноҳияҳои водии Рашт ва аъзои шӯро ва намояндагони бахши хусусии ноҳияҳо ва шарикони рушд иштирок намуданд. вобаста ба банди якуми рӯзнома оид ба рафти иҷрои корҳои ҷаласаи шашуми шӯрои соҳибкории сармоягузорӣ дар водии Рашт котиби масъули шӯрои соҳибкории сармоягузорӣ дар водии Рашт Сайдирахмону Сайдалӣ баромад намуд. тибқи банди дуввуми ҷаласа гузориши раисони ноҳияҳои водии Рашт оид ба рушди соҳибкории сармоягузорӣ шунида шуд. оид ба масъалаи севуми рӯзномаи ҷаласа раиси раёсати ташкилоти ҷамъиятии байналмилалии Сурхоб ва мушовир оид ба масъалаҳои рушди иқтисодӣ лоиҳаи барномаи рушди созмони милали муттаҳид Сайхоҷаи Фирӯз таҳлили вазъи иқтисодии ноҳияҳои водии Раштро мухтасар муаррифӣ намуданд. ҳамчунин қайд карда шуд ки дар ҷаласаҳои шӯрои машваратӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ мулоқоти пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Нуробод бо роҳбарону фаъолони ноҳияи водии Рашт аз 7 июни соли 2021 ҷаласаи сеюми фосилавии шӯрои машваратӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ аз 12 октябри соли 2021 дар бораи таҳким ва таҳти назорати қатъӣ қарор додани фаъолияти шӯрои назди раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо аз ҷумла водии Рашт супоришҳои мушаххас дода шудааст. дар интиҳои ҷаласа вобаста ба масъалаҳои баррасишуда қарорҳои дахлдор қабул гардиданд. дар қисмати дуввуми чорабинӣ намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва маҳсулоти кишоварзӣ баргузор гардид. кишоварзон ва ҳунармандони ноҳия маҳсулоти кишоварзӣ ва ҳунарҳои мардумиро ба маърази тамошо гузоштанд. меҳмонон аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва маҳсулоти кишоварзӣ дидан намуданд. яке аз омилҳои муҳим дар пешрафти кишвар рушди иқтисодии миллӣ мебошад ки бидуни арсаи соҳибкорӣ имконпазир нест. дар ҳамин росто дар шаҳри Душанбе маркази омӯзиши соҳибкорони Тоҷикистон ифтитоҳ шуд ки аз ҷараёни он ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. дар бинои корхонаи воҳиди давлатии Тоҷ Инвест маркази омӯзишии соҳибкории Тоҷикистон ифтитоҳ шуд. ин марказ ҷиҳати инкишофи қобилияти эҷодӣ, ташаккули тафаккури илмӣ ва техникӣ, рушди зеҳнӣ ва ҷалби ҷавонон ба фаъолияти соҳибкорӣ ки яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсатҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии давлату ҳукумат мебошад, ташкил шудааст. роҳбари ин маркази тоза таъсис ҳам ифтитоҳи онро дар чорчӯби ҳадафҳои стратегии кишвар бисёр муҳим хонд. марказ баҳри рушди иқтисодии мамлакати мо бисёр ҳам муҳим аст, чунки соҳибкорони мо, соҳибкорони маҳаллӣ ва бахши хусусӣ баҳри ҷалби онҳо ба бозомӯзӣ, такмили ихтисос, сайқал додани донишашон ки ин аз ҳадафҳои стратегии мамлакат бармеояд ки ҳадафи чоруми мо саноатикунонӣ аст. мебинем ки хеле ки имрӯз мо мушоҳида мешавем ҳар рӯз дар мамлакат корхона, муассиса, ширкатҳои нави тиҷоратӣ бунёд карда истодаанд ва баҳри баланд бардоштани савияи дониши кормандони ин корхонаҳо мусоидат менамояд. дар маросими ифтитоҳи маркази омӯзишии соҳибкории Тоҷикистон намояндагони шарикони лоиҳа аз ҷумла намояндагони кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, корхонаи воҳиди давлатии Тоҷ Инвест, ҷамъияти ҳамкориҳои байналмилалии Олмон, мактаби соҳибкории донишкадаи байналмилалии идоракунии шаҳри Киеви Украина, ниҳодҳои мухталифи Тоҷикистон ва намояндагиҳои дипломатикии кишварҳои хориҷӣ иштирок доштанд.
аз ҷумла хуршед мирзо муовини аввали раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ иброз дошт ин марказ дар пайи дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон роҳандозӣ шуда мақсади асосии он рушди соҳибкорӣ дар кишвар аз тариқи омӯзишҳои муосир мебошад. намояндаи ҷамъияти ҳамкориҳои байналмилалии олмон дар тоҷикистон ҳам омӯзиш ва касби донишҳои муосирро дар бахши хусусӣ ҷиҳати рушди кишвар бисёр муҳим донист. барои мо рушди бахши хусусӣ дар тоҷикистон яке аз самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб меравад. аз он шудем ки метавонем ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ба тоҷинвест барои ифтитоҳи чунин як маркази омӯзиши соҳибкорӣ кӯмаку дастгирӣ расонем. зеро омӯзиш як омили бисёр муҳим буда ҳоло мардум имконияти андохтани чизи нав, мубодилаи таҷриба ва дониш, умуман гирифтани донишҳои муосирро пайдо карданд. одамон метавонанд дар ин ҷо фикрҳои нав, барномаҳои нав роҳандозӣ намоянд. умедворем ки дар рушди бахши хусусии тоҷикистон саҳми муфиде мегузорем. дар маросими ифтитоҳия ҳозирин баромад карда нақшаву барнома ва корҳои анҷомшуда то ин дамро дар маркази омӯзишии соҳибкории тоҷикистон шарҳу тавзеҳ доданд ва иброз гардид ки таълимдидагони ин даргоҳи илм соҳиби гувоҳиномаҳои соҳибкории байналмилалӣ мешаванд. ҷиҳати пешбурди корҳои таълимӣ яке аз донишкадаҳои байналмилалии идоракунии шаҳри Киев интихоб гардид ки таҷрибаи бойи омӯзишӣ дар ин заминаро дорад. намояндагони ин донишкада муддатҳост дар тоҷикистон ба сар мебаранд ва дар роҳандозии марказ ва ҳатто баргузории чанд даври омӯзишӣ иқдом карданд ва ба ояндаи ҳамкориҳо назари нек доранд. Мы работаем с 1989 года. мо аз соли 1989 фаъолиятро оғоз карда аз он замон ба омӯзонидани мутахассисон ҷиҳати рушди иқтисод машғулем. кадрҳои соҳиб ихтисос барои пешрафти соҳаи иқтисоди ҳар як кишвар хеле муҳим мебошад. мо аллакай 1.5 сол аст ки дар тоҷикистон ҳастем ва мебинем ки чӣ тавр бо суръати хеле баланд душанбе тағйир меёбад, тоҷикистон тағйир меёбад ва дар ин самт кадрҳои соҳиби ихтисос серталаб мешаванд. ба истифода додани чунин як маркази омӯзишӣ низ имкон медиҳад ки кадрҳои соҳиби ихтисос дар ҳама соҳаҳои тоҷикистон фаъолият намоянд. Хочу сказать, и это, я думаю, что это очень важно. Ба Таҷикистон рушди иқтисодиро тамано дорам. Спасибо. ҳамин тавр дар сол ҷашни таърихии 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ифтитоҳи маркази омӯзишии соҳибкорӣ тӯҳфаи арзанда ба арсаи иқтисоди кишвар ба хусус рушди соҳибкории хусусӣ мегардад. ёдовар мешавем дар ин марказ толорҳои дарсӣ ва таҷҳизоти зарурӣ таъмин шуда қарор аст бо рушди арсаи соҳибкории кишвар фазои сармоягузорӣ ва ҷалби сармоягузорони хориҷӣ беҳтар гардад. аз тарафи кормандони кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон аз гардиши ғайриқонунӣ ҳаҷми зиёди маводи мухаддир мусодира карда шуд. гузориш дар ин бора. маводи мухаддир вабои аср ба ҳисоб рафта ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз рӯзҳои нахустини соҳибистиқлолӣ ҷиҳати пешгирии маводи мухаддир аз тамоми имкониятҳои ҷойдошта истифода менамояд. зеро интиқол ва фурӯши ғайриқонунӣ маводи мухаддир худ ҷинояти сангин ба ҳисоб меравад. дар натиҷаи истеъмоли он миллионҳо нафар мубталои дарди нашъамандӣ гардида, ҳазорон нафар ҷавонони дигар риштаи умри худро дар ҳаёт қатъ менамоянд. собит шудааст ки танҳо 10 килограмм маводи мухаддир нави гирай метавонад зиёда аз 40 000 ҷавононро мубталои дарди нашъамандӣ ва муҷрими марг гардонад. аз ҷониби кормандони раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон фаъолияти чунин як гурӯҳи муташаккили трансмилли нашъаҷалоб ошкор ва пешгирӣ гардид. 1 ноябри соли ҷорӣ имомназаров охирназар оғоназарович соли тавлаш 1970 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри хорух боздошт шуд. номбурда таи чанд соли охир бо шаҳрванди ҷумҳурии исломии афғонистон фарид валади фирӯз бо тахаллуси ғайбулло сокини деҳаи ҷавгонтарошони шуғнони вилояти бадахшони афғонистон ба хариду фурӯши маводи мухаддир
мухаддир ва сангҳои қиматбаҳо сару кор доштааст. Зимни гузарондани чорабиноҳои ҳудудӣ оперативӣ ҷустуҷӯӣ Имомназаров Охирназар Оғоназарович дар шаҳри Хоруғ боздошт гардид. Номбурда тибқи маслиҳати пешакӣ ба шаҳрванди Ҷумҳурии Исломии Афғонистон занг зада ба ӯ ба миқдори 2 килограмм героин ва 7 килограмм ҳашиш фармоиши харидорӣ медиҳад. Барои дастрас кардани маводи маргбор Ошурбеков Расул Алибекович соли тавлаш 1987 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Хоруғро бо шаҳрванди Афғонистон шинос менамояд. Фарид валади Фирӯз бо истифода аз имконатҳои ҷойдошта маводи мухаддирро ба таври ғайриқонунӣ тавассути хати марз ба Тоҷикистон интиқол дода дар ҳудуди маҳаллаи Ниводак дар ҷойгоҳи махсус пинҳон менамояд. Бо супориши Имомназаров Охирназар Ошурбеков Расул маводи мухаддирро аз маҳалли ҷойгиршавӣ дастрас намуда ҳангоми ҳаракат ба самти шаҳри Хоруғ ба амри кормандони дидбонгоҳи бозрасии давлатии автомобилӣ дар маҳаллаи Ниводак итоат накарда мехоҳад фирор намояд. Бо мақсади боздошти номбурда аз ҷониби кормандони милитсия дар аввал тири огоҳкунанда ва баъдан ба чархҳои автомашина тир холӣ карда шуда автомашина пайгирӣ карда мешавад. Ошурбеков Расул Алибекович автомашинро дар назди манзили истиқоматии шаҳрванд Гулмаҳмад ва Коғазбегим нигоҳ дошта як адад борхалтаро бо маводи мухаддир ва силоҳи оташфишон дар назди хона партофта аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. Ҳоати 8 буд кормандони ҳизби ҳуқуқ омадан маро хабар карданд ки холаҷон дара кушо мо чия мебинам омадам дидам дар ҳавлии мо як қопчик буд. дар ҷарони аз назаргузаронии ҷои ҳодиса як борхатаи полиэтиленӣ бо дав баста воситаи нашадор як тапончаи тамғаи берета ва аз дохили автомашинаи тамғаи чанху рақами қайди давлаташ 7813 AA04 ду дона ҳубобчаи экстазӣ мусодира гардид. шаҳрванди Афғонистон рисолаи шуғнони Афғонистон ғайбулло чанд сол шуд ки ман қатъи ғайбулло алоқаи телефонӣ дорам. ман ба аз Афғонистон ба ҳамо ғайбулло гуфтам ки ба ман роид кун 5-6 кило гашишу 2 кило героин. бо супориш ман Ошурбеков Расул маводи муходдирро гирифта бо тангенаш гуфтам ба пеши ман биёр. баъдан шунидам ки Расул аз дар Ниводак маводи муходдирро аз мошин партофтагӣ аз дид ки аз қафои вай кормандои ҳамият шиштагианд мошини худро дар Ниводак қатъи маводи муходдир партофта мегурезад. ташхиси судии кимиявии маводи содиршуда нишон дод ки он маводи мухаддир буда вазни холишаш беш аз 7 килограммро ташкил медиҳад. аз ин миқдор 5 килограмм 595 грамм ҳашиш 1 килограмм афю ва 2 килограмм 2 грамм героин мебошад. қаблан Имомназаров Охирназар бинобар сабаби даст доштан дар муомилоти ғайриқонунӣ маводи мухаддир дар ҷустуҷӯ қарор дошт. номбурда соли 2018 маводи мухаддирро аз ҷумҳурии исломии Афғонистон дастрас намуда ба шаҳрванди ҷумҳурии Қирғизистон Калиева Нуржан медиҳад ки дар натиҷа охирин боздошт гарида ба маҳкама кашида мешавад. оид ба далели мазкур аз ҷониби раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нисбати Имомназаров Охирназар Оғоназарович ва Ошурбеков Расул Алибекович бо дастрасии моддаҳои 200 қисми 4 банди Д 289 қисми 3 ва 195 қисми 2 банди Б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ оғоз гарида тафтишот дар ин самт ҷараён дорад. ҷонон шумо даст ба ин кор назанед. ман ки задам сахт пушаймонам. худхоҳишӣ омадам худро спурдам. бародари мо дар ҳақиқат ҳамин ҷиноята содир кардааст. ба кори худ иқрор шуд вай. аз тамоми ҷавонон илтимос мекунам ки даст ба ҳамин кор назанед. бародари мо ба оилаи мо доғ овард. аз ҷониби сохторҳои қудратӣ дар вилоят таи солҳои ахир ҷиҳати ҷилавгирӣ кардани нашъаҷалобон чораҳои таъхирнопазир андешида шавад ҳам вале боз нафароне пайдо мешаванд ки ба худ хулосаи зарурӣ набароварда ба интиқол ва фурӯши маводи мухаддир даст зада ҳаёти худро паси панҷараи маҳбас мегузаронанд. бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии ҳукумати мамлакат дар самти афзунгардонидани шумораи маконҳои сайёҳӣ ва ба вуҷуд овардани имкониятҳои нав ҷиҳати қабули сайёҳони дохилию хориҷӣ тадбирҳои зарурӣ меандешад. ин навбат бо ибтикори кумитаи мазкур пресс-тур оид ба имконияти қабул хизматрасониҳои сайёҳӣ дар хатсайри сайёҳии Душанбе Бохтар Душанбе роҳандозӣ гардид. иштирокчиёни ин гашти сайёҳӣ аз мавзеъҳои туристии шаҳри Бохтар дидан карда дар конференсияи миллии сайёҳӣ дар мавзӯи сайёҳии дохилӣ омили рушди иқтисодиёти кишвар ширкат намуданд. ҳамкорони мо дар ин бора иттилои бештар доранд.
пресс-тури сайёҳӣ бо мақсади татбиқи ҳадафҳои солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо ибтикори Кумитаи рушди сайёҳӣ дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон дар шаҳри Бохтар оғоз гардид. ҳайати меҳмононро аҳли фарҳанги шаҳри Бохтар дар саҳни кохи фарҳанг ва маркази иттилооти шаҳр истиқбол гирифтанд. нахуст иштирокчиён аз намоишгоҳи ҳунарҳои дастии бонувони чирадасти хатлонӣ ки аксари маҳсулоти онҳо дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ офарида шудаанд, дидан намуданд. маҳсули зебои дастранҷи ба намоиш гузоштаи ҳунармандон диққати меҳмононро бештар ҷалб сохта, аксарият аз ин офаридаҳо барои наздикони хеш армоғон харидорӣ намуданд. дар идома иштирокчиёни пресс-тур аз осорхонаи вилоятӣ ба номи Авесо дидан намуда, оид ба бозёфти нигораҳои қадимаи тарихӣ ва мавзеъҳои сайёҳии вилояти Хатлон маълумотҳои ҷолиб гирифтанд. аз ин макони сайёҳӣ маълум шуд ки ҳифзи ёдгориҳои тарихӣ ва аз навсозии онҳо дар сиёсати фарҳангии давлат ҷойгоҳи хоса дорад. баъди боздид аз ҳама гӯшаҳои осорхонаи вилоятӣ дар толори кохи фарҳанг ва маркази иттилооти шаҳри Бохтар ҳамоиш дар мавзӯи сайёҳии дохилӣ омили рушди иқтисодиёти кишвар баргузор гардид. дар кори ҳамоиш муовини якуми раиси Кумитаи рушди сайёҳӣ, муовини раиси шаҳри Бохтар, намояндагони вазорату идораҳои ҷумҳурӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилояти Суғд, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, шаҳри Душанбе, роҳбарони субъектҳои хизматрасонии сайёҳӣ ва васоити ахбори омма ширкат варзиданд. дар ҳамоиш масъалаҳои татбиқи самараноки сиёсати давлатии соҳаи сайёҳӣ, имконияти сайёҳӣ дар вилояти Хатлон, ҳифз ва муаррифии иншооти табиию таърихӣ, омода намудани мутахассисони соҳаи сайёҳӣ, имконоти ташкили хатсайрҳо бо мақсади рушди сайёҳии дохилӣ ва дигар масъалаҳои марбут ба рушди самараноки фаъолияти сайёҳӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. ҳадаф аз баргузории чунин чорабиниҳо ин муаррифии имкониятҳои соҳаи сайёҳӣ, камбудиҳои ҷойдошта ва роҳҳои бартараф намудани онҳо мебошад. имрӯз аз ҷониби мутахассисони соҳаи сайёҳии вилояти Хатлон ҷиҳати рушди соҳаи сайёҳӣ сомонаи алоҳидаи сайёҳии вилояти Хатлон фаъолият намуда истодааст. дар баробари ташкил намудани сомонаи сайёҳии вилояти Хатлон мо низ дар саҳифаҳои иҷтимоии Facebook ва Instagram саҳифаҳои махсуси худро дорем ки ҳама рӯза маълумотҳо бо 3 забон ворид гардида истодааст. ҳамзамон ҷиҳати муаррифии имкониятҳои соҳаи сайёҳии вилояти Хатлон ба сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ айни замон дар вилояти Хатлон 27 марказ ва нуқтаҳои иттилоотии сайёҳӣ фаъолият намуда истодааст. тазаккур бояд дод ки ҳоло дар қаламраби вилояти Хатлон 795 ёдгории таърихии фарҳангӣ, бостонӣ ва монументалӣ, 36 осорхона, 37 исроатгоҳу осоишгоҳ, 33 боғи фарҳангии фароғати арзӣ вуҷуд доранд ки ба шарофати даврони соҳибистиқлолии мамлакат боз ҳам таҷдиду азнавсозӣ гардида, маҳз ҷойи муносиб барои сайру гашти сайёҳони зиёд интихоб гардидааст. масъалаи бунёду барқарорсозии муассисаҳои томактабӣ дар мамлакат таҳти таваҷҷӯҳи доимии роҳбарияти олии сиёсии Тоҷикистон қарор дорад. дар ҳамин замина дар шаҳри Исфара кӯдакистони наву замонавӣ ба истифодабарӣ дода шуд. тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши хабарнигоронамон. дар шаҳру деҳоти Исфара корҳои созандагӣ ва ободонӣ бо маром идома доранд. дар деҳоти Чоркӯҳ бо саҳми соҳибкори ватандӯст Парвиз Каримов муассисаи таҳсилоти томактабии хусусӣ бунёд гардида мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. кӯдакистони сардорон дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар партави ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо харҷи бештар аз 2 миллион сомонӣ сохта шудааст. дар яке аз баромадҳо ба муҳтарам пешвои миллат ваъда карда будем ки як кӯдакистони замонавӣ бунёд менамоем. гуфтам мана хушбахтона ва бо дастгирии бевоситаи муҳтарам пешвои миллат мана имрӯз мо кӯдакистони замонавии худро бунёд кардем. бо 2 автомобил таъмин кардем ки бевосита кӯдаконро аз хонаҳошон гирифта ба хонаҳошон бурда мемонад ки ин дар деҳаи мо аввалин навигарӣ мебошад. имрӯз аҳли деҳа ҳамашон хушбахт ҳастанд, хурсанд ҳастанд ки дар деҳа чунин кӯдакистони замонавӣ бо дараҷаи олӣ бо сифати баланд мо бунёд намудем. бинои муассисаи томактабии хусусӣ аз 3 ошёна иборат буда
با طرح زیبا و زمانوی ساخته شده است. با مورد بهره برداری قرار گرفتن انشاءات جشنی 120 نفر کودکان به تعلیم و تربیت فرا گرفته شده، 15 نفر صاحب کار دائمی گردیدند. دوام سالهای صاحب استقلالی دهات چارکوه شهر اسفره باز هم آباد و زیبا گردیده. با جلب مبلغ‌ها از همه سرچشمه‌ها انشاءات نو بنیاد و راه‌های ماشینگر تعمیر و منفش کرده شدند. قابل قید است که در ولایت سوخت 285 مؤسسه تا مکتبی عمل می‌کند و در 10 ماه سال جاری 10 کودکستانی نو به فعالیت آغاز نموده. این تدبیر در سمت فراگیری کودکان به تعلیم و تربیت مساعدت نموده ایستاده است. در شهر و دهات اسفره با سهم صاحبکاران محلی انشاءات‌های ساحه معارف با مرام بنیاد گردیده ایستاده است. хоҷагии давлатии фаръии ниҳолпарварии бӯстонқалъаи ноҳияи кӯшониён дар майдони умумии 29 гектар таъсис ёфта дар рушди бахши боғу токпарварии ноҳия нақши муҳим дорад. дар ин шабу рӯз боғдорон ба нарм кардану ғизодиҳии ниҳолҳои хоҷагӣ машғуланд то дар мавсими оянда ҳосилнокии боғотро боз ҳам баланд бардоранд. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи ҳамкорони мо аз ноҳияи кӯшониён. дар хоҷагии давлатии фаръии ниҳолпарварии бӯстонқалъаи ноҳияи кӯшониён дарахтони мевадиҳанда ва сояафканд парвариш ёфта дастранҷи боғпарваронро аслан хоҷагиҳои боғпарварии ноҳияҳои гирду атроф харидорӣ мекунанд. гуфтанд мумкин аст ки аз ҷиҳати масоҳати замин ва истеҳсоли ниҳолони мухталифи сояафкану ороишӣ ва мевадиҳанда дар ҳудуди вилоят беҳамто унвон мешавад. дар хоҷагӣ зиёда аз 42860 дона дарахтони ба фурӯш тайёр аст ки айи 13000-ош можжавелник мебошад, ардач 20000 санавбар, 5000 кипарис ва туяи компактни туя 8600 донаи дига. дарахтои мевадиҳанда ба монанди бодом, зардолу, шафтолу, хурмо зиёда аз 40000 ниҳолӣ ба фурӯш тайёр аст. дар пешбурди кори хоҷагӣ дар баробари таҷрибаи саҳмдорон ҳамчунин аз тавсияву роҳнамоии мутахассисони варзидаи вилоят ва ҷумҳурӣ истифода менамоянд то парвариши гулу бутаҳои ороишӣ ва дарахтони мевадиҳанда дар шароити гармхонаҳо ва ҳавои кушод дуруст ба роҳ монда шавад. мани тарзи чинондани ниҳол пурра аз рӯи агротехники парвариши ниҳолҳо пурра риоя карда шуда. байни қатори ин ниҳолҳо 60 сантиметр буда, байни ниҳолҳо аз 8 то 10 сантиметр ман инҷа ниҳолҳои шинондагӣ мебошад. барое ки дарахти санавбар аз нурҳои офтобӣ хеле осеб набинад, дар байни ин қаторҳо як бех дар масоҳати 25-30 сантиметр якта дони ҷуворӣ киш карда шудааст ки албатта барои афзоиши санавбар ва соя кардани он аҳамияти хеле зарурӣ дорад. дар семинари омӯзишӣ ки бо иштироки мутахассисони соҳа баргузор гардид ба хоҷагидорону боғпарварони ноҳия усулҳои шинонидани тухмиву ниҳолони нодир дар шароити гармхонаҳо ва омилҳои мутобиқсозии ин гуна дарахтон ба иқлими ин водии зархез ба таври назариявию амалӣ нишон дода шуд. яке дарахтои нодир ба ҳисоб меравад ва зиёда аз 300 то 500 сол ҳаёт дорад. пайдоиши онҳо аз минтақаҳои шимол мебошад. мани зал тарзи мондани тухми дарахти булут мебошад. шинондем чуқурӣ аз 3 то 5 сантиметр вобаста ба хок ин дарахтро шинондамо дар кор. дар доираи семинари мазкур ҳамчунин аз ҷониби мутахассисони касбиву таҷрибадори хоҷагии давлатии фаръии ниҳолшинонии бӯстонқалъа тухмиву ниҳолони нодир ва дарахтони мевадиҳандаи серҳосил манзури хоҷагидорону боғпарварон гардонида шуд. намояндаҳои вазорати кишоварзӣ дар ҳамин ҷо ҳузур доранд. мақсади мо дар ҳамин рӯз ҳамин шинондани ниҳолҳои нодир ба монанди шоҳбулут ва булутро дар гармхона шурӯъ менамоем. чуноне ки ниҳолпарварони хоҷагӣ иброз доштанд, ташкилу роҳандозии ҳамин гуна семинару машваратҳои омӯзишӣ дар ҳамин шабу рӯз аз манфиат холӣ набуда, бо ин роҳу васила метавон ҳам сатҳи маълумотнокии боғдоронро баланд бардошт ва ҳам бо истифода аз таҷрибаи бои соҳавии дигар хоҷагидорони ниҳолпарвар табодули таҷриба намуд. дар доираи омодагиҳо ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 дар шаҳри Турсунзода тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст. тибқи иттилои ҳамкорони мо дар ҳамаи бештар аз 100 муассисаи таълимии шаҳр ва дигар ташкилоту муассисаҳои иҷтимоӣ барои бемушкилӣ сипарӣ намудани ин мавсими мушкил ба қадри кофӣ маводи сӯхт захира гардидааст. дар ин баробар ҷамъияти тоҷик матлуботи шаҳри Турсунзода дар захира кардани маводи ғизоӣ ба муассисаҳои иҷтимоӣ кӯмак мерасонад. хабар медиҳанд ҳамкорони мо.
جمعیت مطلوبات شهر ترسونزاده در موسم زمستان گذرانی همساله با مقصد تامین اهالی و تشکیلات و اداره ها موافق امکانات انگشت و هیزم، پیاز و کارتوشکا، غله‌دانه از خواجگی های کلکتیوی، فرمری، کوپراتیو های استحصالی شهر و نویه های ولایت سوخت و ختلان مواد خوراک ذخیره می نماید. بیمارخانه و درمانگاه‌های شهر و دهات نیز برای گذراندن تیرماه و زمستان مواد خوراک و انگشت و هیزم ذخیره نمودند. همه موادهای خوراکی که به نقشه گرفته شده بودند 100% اجرا شدند و در انبار بیمارخانه ذخیره کرده شدند. این چنین موادهای سوزشواری و مالیدنی برای تامین نمودن از جانب ماموریت بیمارخانه مرکزی شهر ترسونزاده و جمعیت دارای مسئولیت محدود شرطنامه بسته شده است که این جمعیت بیمارخانه را در دوام سال با موادهای سوزشواری به محدودیت تامین می‌نماید. باید گفت که امروز در حدود شهر زیاده از 100 مؤسسه‌های تعلیمی فعالیت دارند که همه آن پورا با مواد سوزشواری تامین گردیده صنفخانه‌های مکتب آماده زمستان گذرانی میباشند. مؤسسه ما برای زمستان گذرانی سال‌های 2021 و 2022 پورا آماده است و خیلی که خود دیدن کردید در تمام صنفخانه‌ها پچ‌های گرمدهی برقی آماده کرده شدند و در راهرو و صنفخانه‌ها نیز تمامی شیشه بندی ها پورا به اتمام رسانیده شد و خیلی که در جزدان ما دیدن کردید تمامی حجت ها آماده شدند. فرمایش مدیر شعبه نیز فرمایش دیرکتور مؤسسه نقشه چهاربینی ها عاید به زمستان گذرانی 2021 و 2022 نیز آماده کرده شدیم و با یک سری بلند گفته می توانیم که سالی که زمستانی که امسال می آید سرد است و ما با یک سری بلند زمستان رو میگذرانیم. از شعبه منزلی کمونالی و مؤسسه دولتی نگهداری راههای افغانگرد شهر ترسونزاده اطلاع دادند برای گذراندن تیرماه و زمستان به طور کافی قم و نمک ذخیره کرده شده همه تکنیک‌های برف‌تازه‌کنی آماده کار میباشند. شعبه منزلی خواجگیداری نزد حکومت دولتی شهر ترسونزاده در برابر دیگر مؤسسه‌ها پورا آمادگی دیده است. از جمله سوزشواری دیزلی 3000 لیتر یعنی بنزین 1500 لیتر، خون 416 متر کوادراتی، نمک زیاده از 31 تن، هیزم 57 متر کوبی، تکنیک‌های وابسته شده 7 عدد میباشند. اهل هنر تئاتر موسیقی مسکوی به نام عطا محمدجانوی شهری باختر موسم نو تئاتری را آغاز کردند. در روز آغاز موسم نو هنرمندان نمایشنامه کیست گناهگار را منظور تماشابینان گردانیدند. طبری همکاران ما اطلاع می‌دهند نمایشنامه از جانب اهل تالار با کفکوبی‌های زیاد پذیرفته شد. در مؤسسه دولتی تئاتر ولایتی موسیقی مسکوی به نام عطا محمدجانوی شهری باختر موسم نو تئاتری با پیشنهاد نمایشنامه کیست گناهگار آغاز یافت. نمایشنامه مذکور از روی اثر نویسنده روس لیف کاجونیکوف که از طرف کارگردان صاحب استعداد قربان محمد شکوروف با یک مهارت بلند کسبی تهیه و به صحنه گذاشته شد. با گفته اهل هنر این صحنه تئاتری از جانب تماشابینان خوب پذیرفته شد، زیرا هنرمندان تئاتر با کوشش و تلاش‌های زیاد توانستند توسط نقش‌آفرینی خویش بیننده را به زندگی بدون بخل و حسد، بدبینی و دیگر کردارهای نامطلوب هدایتگر باشند. من همه شما را در زندان می‌پسونم. دستان مرا کشید. در نمایشنامه موضوع اساسی در آن است که وقتی نفس غالب می آید، یعنی که وقتی نفس غالب آمد زندگی چی؟ حالت‌های وزنی به وقوع می آید. ما میخواهیم که تماشابین رو با فکر وادار سازیم که در زندگی راهی نیک را انتخاب کنند. زمینی بسیار خریدم. تمام اهالی دهه به فایده من کار میکنند. همه چیز دارم. اثری که از روی این کارگردانی با مهارت قربان محمد شکوروف نمایشنامه را به صحنه گذاشت خصوصیت تربیوی داشته در برابر ترغیب و تشویق خصلت‌های نکوی انسانی و افاده‌گر روزگار واقعی زمان امروزه به حساب می‌رود. کارگردان تهیه‌گر نمایشنامه تلاش بر آن ورزیده است تا به طور نقش‌آفرین ساکنان را به دوست داشتن تئاتر، تماشای صحنه‌های تئاتری دعوت نماید، زیرا تئاتر آینه زندگی است و نقش آن در تربیت معنوی و اخلاقی جامعه خیلی مهم ارزیابی می‌گردد.